дар доираи нақша чорабиниҳои мақсаднок барои ба низом даровардани ҳаракати воситаи нақлиёт ва мӯътадил гардондани вазъи садаманокӣ, ошкор ва пешгирӣ намудани қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракат дар роҳ аз 10 то 20 майи соли равон дар қаламрави вилояти Суғд амалиёти автобус ташкил ва гузаронда шуд. Дар ин замина кормандони шӯъбачаи назорати техникӣ дар якҷоягӣ бо кормандони масъули шӯъбачаи ташвиқоту тарғиботи шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар корхонаи муассисаҳо ва ҷамъиятҳои нақлиёти мусофирбар санҷиши пеш аз сафар гузаронида, ба ҳайати роҳбарону ронандагон вобаста ба мақсаду мароми амалиётҳои гузарондашуда истода вазъи садаманокӣ ва сабабу омилҳои он маълумот доданд. Самти дигари амалӣ намудани амалиёти мазкур ин дар ҳолати хуби техникию санитарӣ нигоҳ доштани воситаи нақлиёт ва баланд бароштани сатҳи хизматрасонӣ ба аҳолӣ мебошад. Амалиёти шартии автобус имкон медиҳад ки ба масъалаи мутобиқ гардондани ҳолати техникии воситаи нақлиёти мусофирбар, саривақт гузарондани воситаи нақлиёти мусофирбар аз муоинаи солонаи техникӣ таваҷҷӯҳ равона шуда, ҳолатҳои аз навтаҷдидонӣ бе иҷозати мақомоти дахлдор, интишори ғайриқонунии реклама, вайрон намудани қоидаҳои бозистӣ ва таваққуф, аз меъёр зиёд савор кардани мусофирон, мутобиқат накардани симои зоҳирии ронандагон бо расми шаҳодатномаи ронандагӣ пешгирӣ карда шавад. Ҳамзамон баҳри ошкор ва пешгирӣ намудани қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракат дар роҳ ки ба содиршавии садамаҳои нақлиётӣ мусоидат мекунад, ҳамарӯза аз ҳисоби кормандони шуъба ва ротаи хадамоти роҳбонию дидбонӣ гурӯҳҳои корӣ ташкил карда шуданд, ки дар мавзеъҳои шаҳри Хуҷанд ва ноҳияи Бобоҷон Ғафуров чорабиниҳои мақсаднок доир намуданд. Зимни баргузории чорабиниҳои мақсаднок ва бурдани назорати доимӣ давоми 9 рӯзи сипаришудаи амалиёти мазкур, бештар аз 8200 ҳолати қоидавайронкуниҳои ҳаракат дар роҳ ошкор ва ҳуҷҷатгузорӣ карда шуданд, ки аз ҷумла 15 ҳолат рондани воситаи нақлиёт ҳангоми мастӣ, 10 ҳолат бедоштани ҳуҷҷати ронандагӣ ва 39 ҳолат бе рақами қайди давлатӣ мебошад. Ҳамзамон 700 ҳолати саривақт нагузаштан аз муоинаи техникии солона ва 361 ҳолати гуфтугӯ бо телефон ҳангоми идораи воситаи нақлиёт ошкор карда шуд. Дар доираи ин амалиёт 1252 ҳолати аз меъёри муқарраршуда зиёд савор намудани мусофирон ба мушоҳида расида, нисбати ронандагон маводҳои маъмурӣ тартиб дода шуд. Ташкил ва амалӣ намудани чунин амалиёту чорабиниҳои мазкур аз тарафи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ баҳри баланд бароштани интизоми иштирокчиёни ҳаракат дар роҳҳо ва мӯътадил гардондани вазъи садаманокӣ мусоидат мекунад.